این montaj کردنش چیه؟ حاضر نشون میدم. من افیر با پجان کمتر افیر کنم. نشون میدم. چه страшно. ассалому алайкум апа ва хоҳарони азиз, гулдухтарони зебо. рӯзи ҳамагитон ба хайр бошад. хуш омадед ба эфири имрӯзаи мо. имрӯз эфири мо аз шаҳри Сургут, духтарои азиз, ҳамроҳи апаи Раноҷон. апаи Раноҷон яке аз лидерои ба қуввати командаи ман ҳастанд ва имрӯз қатъи апаи Раноҷон тасмим гирифтем ки як эфири ҷолиб омода кунем. онҳое ки номнавис нестанд, ба канали мо марҳамат, ба канали мо номнавис шавед, пайваст шавед, ба компанияи атомӣ номнавис шавед, ба командаи мо. ҳама тарафа дастгирӣ аз тарафи мо мешавад духтаро. так ҳозир поделиться кунам байкати ёки группава нависед апаи Рано духтаро дарод эфир ба ана михел духтаро як нишасти зебо дорем қатъи апаи Раноҷон ҳамсӯҳбат шуда чихел ҳамин вақте ки бо як одами мефаҳмидагӣ одами бо маърифат кати ҳамсӯҳбат мешавӣ беҳад барои худ як нерӯ мегирӣ духтаро. барои ҳамин ҳаракат кунед духтарои азиз, бо якдигар доимо муошират кунед, бо якдигар дар тамос бошед, бо якдигар робита кунед, то ки наздиктар шинос шавед бо ҳамдигар. вақте ки дар ҷойи кор духтаро, дар ҷодаи кор ҳамин якдигар фаҳмия пеша мекунед, албатта ки муваффақията ба даст мебаред духтарои азиз. ана духтаро пайваст шуда истоданд. шаҳноза аҳмадова ассалому алайкум апаҷон. ва алайкум салом шаҳнозаҷони азиз, хоҳари ширинсухани ман, хуш омадед. ибодатхон ассалому алайкум апаҷон. ва алайкум салом ибодатхон, хоҳари ширини ман, хуш омадед ба эфири мо. так салом апаи Раноҷон, апаи Рудобаҷон, Шаҳнозаҷон, ва алайкум салом. раҳмат хоҳари азиз, раҳмат ки моя дастгирӣ мекунед. так шаҳнозаҷон эфир кати поделиться кунед группаҳо ва ибодаҷон шумоям хоҳарҷон группаҳотон ба поделиться кунед, то ки духтаро даромада дастгирӣ кунанд. салом. так ва алайкум салом. духтарои азиз, бо группаҳотон поделиться кунед эфир катӣ, то ки даромада дастгирӣ кунанд ва оиди кори ширкати атомӣ савол дошта бошед, марҳамат саволотона тиед, ба ҳамаи саволотон ҷавоб мегӯем то қадри имкон. давид илич ассалому алайкум духтари зебои ман Рудобаҷон. ва алайкум салом модарҷони меҳрубон, хуш омадед ба эфири мо. духтаро онҳое ки дар эфир ҳастанд ҳатман салом нависед, ман бинам ки киҳо ҳастанд дар эфир аз командаи мо. аз ҳаматон хоҳиш мекунам эҳтиромона ҳамин калимаи салом нависед, ман мефаҳмам ки кӣ ҳаст кӣ нест дар эфири имрӯза. так малика ҳасан ҳусейн апаи рухшонаро, апаи фотима созан апаҷон, ҳама нағз шаҳнозаҷон, ҳама хуб, раҳмат. ассалому алайкум лайман врев. ва алайкум салом. ина апаи Раноҷонам дар омадагӣ ҳастанд.
пайраноҷон ягон гап мезанед? Ягон гап. Оиди кор ягон чӣ фаҳмонед? Ягон маҳсулоти босифата? Лицо не надо вам снимать? Можно снять? Не надо? Ну, давайте так. Ҳамин хел гап занед. Апай Раноҷон, ҳамин оиди ягон маҳсулоти босифат камтар маълумот медодед? Дар бораи маҳсулотҳои компания Атоми ман соатҳо метавонам гап занам, тавсия кунам барои духтарон. Ман ҳаминро гуфтанӣ ҳастам, ки ҳозир дар берун фасли тобистон бениҳоят солнцезащитни кремҳои Атоми, ҳимоя аз нури офтоб, духтаракҳо гирифта истифода барем, зебогии худро нигоҳ дорем, пӯсти худро насӯзонем. Ҳамаш дар дасти худатон аст. Албатта, апаҷон, албатта, бале. Аз кремҳои дар ширкати Атоми ғайри кремҳо боз эссенсия ҳаст солнцезащитный. Ҳамин фарқияти эссенсия ва крем дар чист, апаҷон? Бисёриҳо мепурсанд, ки тонер ёки кремҳои тональный ва ҳамин чизо чӣ фарқият дорад барои ҳамин рӯйро зебо кардан, зебо нигоҳ доштан? Ҳамин солнцезащитный крем ҳатман мо истифода барем, мепурсанд духтаро? Албатта истифода баранд. Кремҳо ҳастанд ночной, дневной, рӯзона, шабона. Вақте ки мо ҳамин кремҳои рӯзона, шабона истифода мебарему, ба нури офтоб меброем, албатта ки ва рӯи мо реаксия мекунад, доғ пайдо мешавад, рӯи мо месӯзад, барои чӣ ки ультрафиолетови лучи офтоб бисёр таъсири сахт мерасонад. Барои ҳамин мо кремҳое ки SPF-ка доранд, дар фасли тобистон метавонем бисёртар ҳамин SPF доштаги кремҳоро истифода барем. Бениҳоят муфид аст. Ман ки худ косметолог ҳастам, ҳамин рӯзҳо бо якчанд намуди пӯст кор мекунам ва ба ҳамаи онҳо ман тавсия медиҳам, ки фақат дар тобистон SPF истифода баранд. Кремҳое ки дар таркибаш ҳимоя аз нури офтоб дорад. Беҳтарин, апаҷон, беҳтарин. Акнун оиди мова як намуд крем ҳаст, тональный крем ҳаст, и вот лёгкий крем, бальзам буд ё чӣ буд? Тинт. Ана ҳамин. Чӣ фарқият дорад аз тональный крем? Фарқияташ ҳамин, ки тинт бай сабук барои рӯи одам. Инқадар вақте ки арақ мекунад, ҳамин дар фасли тобистон ҳамаи занҳо арақ мекунанд, ҳатто духтарони ёшам арақ мекунанд, барои чӣ ки аз ҳарорати бадани инсон вобаста аст. Метавонанд ба ҷои тоналка тинт истифода баранд. Сабук пӯст нафас мекашад. Раҳмат, апаҷон, раҳмат барои маълумотҳои муфид. Инҷава Шаҳноза Аҳмадова навиштанд, ки шумо куҷо ба? Шаҳнозаҷон, айни замон мо дар посёлок строительный, биёед шумоям. Посёлок строительный, таксива шинед? Медонед адресҳои шавҳаратон моя он рӯз овардагӣ буданд. Биёед шумоям, як мешинем, ҳамсуҳбат мешавем боз. Як ҷоя апаи Раноҷон кати меравед? Шаҳноза Аҳмадова. Биёед, медонанд ҳамрӯз шавҳарашон кати моя овардагӣ буданд. Шаҳнозаҷон, мо шумоя интизор. Бениҳоят ва лаҳзаҳои муҳим, лаҳзаҳои гуворо, такрор нашаванда, кадоме ки метавонад биёем, вомехӯрем, мешинем, суҳбат мекунем. Иншоалло. Так, Нодира, салом Рудоба, ман аз гидросияния обаша гирифтагӣ. Ман офтобда рӯям бикунам, офтоб намесӯзонад. Нодира навиштагӣ. Нодираҷон, шумо вақте ки гидросияния танҳо тонераша истифода мебаред, ин ягон шумова на фоида медиҳад, на зарар. Фоида акнун ҳамин ки рӯятона тоза мекунад, тар мекунад, увлажняд мекунад. Креми защитный ин тамоман дигар вазифаро иҷро мекунад. Ба хотири ҳамин шумо мекушед мебарад. Ба хотири ҳамин марҳамат истифода баред. ҳатман гидросияния обаша, баъд солнцезащитный. Ана инҷа бо меҳмон омад.
мо сразу аз пайи кор шудем, аз пайи эфир шудем, барои ҳамин нагуфтам. Биёед меҳмони азиз, Фотимаҷони Ширин, хоҳари хушрӯи мо омаданд. Бара пешетон. Даже не сказала, что Я в эфире вообще-то. духтарои азиз, ана михел биёед, марҳамат. Дилам мекашад ду имрӯз кӯдако хонава ҳеҷ гап не кӯдако кати биёед. Мо кӯдака дидагӣ ҳастем, мо фарзанди бисёр дорем. Медонед ки барои мо ин кӯдак беҳтарин неъмати худованд аст. Барои ҳама ҳамин хел. Мо мефаҳмем ин чизро. Так. Нет, потом идите. Сейчас ничего. И из-под крана нельзя, Маликуша. Да. Из кувшина наливай. Идите, я вас приглашу. Сейчас нельзя пока сюда. Не, хозир мо тамом мекунем эфира. мо эфир ҳозир тамом мекунем. Да, я в эфире. Духтарои азиз, ҳазор раҳмат барои иштирокатон. бори дигар такрор мекунам ки онҳое ки то ҳол ба ширкати бо нуфуз номнавис нестанд, марҳамат ба командаи ман, марҳамат бо мо ҳамкорӣ кунед. Бо апаи Раъноҷон, рақамҳои телефонии апаи Раъноҷонам мегузорем. биёед бо мо ҳамкорӣ кунед. духтарои азиз, ба ҳаматон ташаккури зиёд барои иштирокатон, барои лайкҳоятон, барои дастгириятон, барои комментарияҳои беҳтаринатон. ҳамаатонро дӯст медорам, қадр мекунам, ҳурмат мекунам. саломат бошед.